салом шумо таҳаввулоти охирини тоҷикистон ва ҷаҳонро имрӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 22 октябри 2020 сол аст ва мо хабарҳоро аз русия шурӯъ мекунем. вазорати маорифи русия талаботи нави имтиҳони забони русиро барои муҳоҷирон таҳия кардааст. вазорат рӯйхати он чизҳоеро таҳия кардааст ки хориҷиёне ки ба русия меоянд бояд донанд ва ин талабот вобаста ба ниҳояти онҳо фарқ хоҳад кард. ҳамин тавр дар рӯйхати талаботҳои вазорати маорифи федератсияи русия нисбат ба сатҳи ҳадди аққали дониши забони русия таърих ва асосҳои қонунгузории русия барои хориҷиёне ки барои истиқомат ё кор дар федератсияи русия муроҷиат мекунанд гуфта шудааст. шаҳрванди хориҷӣ ки барои гирифтани иҷозатномаи иқомати муваққатӣ дар федератсияи русия муроҷиат мекунад бояд нияти худро баён кунад, ба забони русӣ сухани дигаронро гӯш кунад, матнро хонад, фаҳмад ва нависад, саволномаҳоро пур кунад, ариза тартиб диҳад, инчунин қоидаҳои асосии забони русиро бидонад. довталабон бояд рӯйдодҳои асосии таърихи русия, анъанаҳои ин кишвар, идҳои он ва номҳои шахсиятҳои барҷастаро донанд. ғайр аз ин муҳоҷирон бояд қоидаҳои вуруд ва будубош дар қаламраи федератсияи русия сабти номи муҳоҷиратро низ бидонанд. талаботи ҳадди аксар барои довталабон барои гирифтани иҷозат барои иқомат дар федератсияи русия муқаррар карда шудааст. аз ҷумла хориҷиёне ки барои гирифтани иҷозат барои истиқомат дар федератсияи русия муроҷиат мекунанд бояд иловатан ислоҳоти таърихиро донанд ва дарк кунанд, номҳои ҳизбҳои асосии сиёсиро донанд. онҳо бояд хусусиятҳои муносибати байни халқи рус ва халқҳоеро ки дар ҳайати империяи русия ва ссср буданд дарк кунанд. талабот барои донистани низоми қоидаҳои истиқомати доимӣ вуҷуд дорад ки хориҷиён бояд онҳоро фаҳманд ва аз худ кунанд. гуфта мешавад дар ҳуҷҷат талабот барои онҳое ки ба кор ба русия меоянд ҳадди аққал мебошад. барои хориҷиёне ки барои гирифтани иҷозатномаи кор ё патент муроҷиат мекунанд зарур аст ки матнро хонанд ва маънои умумии мундариҷаи онро фаҳманд, тавонанд баёнияҳои мувофиқи мавзӯъҳои пешниҳодшударо дубора бардоранд. гуфта мешавад дар рӯйхати дарҷ мегардад дар рӯйхати талаботҳои нави вазорати маорифи русия оиди супоридани имтиҳонҳои муҳоҷирони меҳнатӣ. дар мавзӯи муҳоҷират хабарҳоро мо идома медиҳем. чанде пеш бузургтарин агрегатҳои таксиронии ситимобил, ҷет ва визиёт аз нарасидани кормандони ширкат яъне таксиронҳо шикоят карданд. намояндагони ширкат мегӯянд ки дар шаҳрҳои калон ки қариб нисфи ронандагонашон муҳоҷирон ҳастанд, ширкатҳои таксӣ барои роҳаткор кардан ва таъмини талаботи мизоҷон ба тақрибан 20% зиёдтари ронандагон ниёз доранд ва дар ин самт на танҳо ширкатҳои хизматрасонии таксӣ балки дигар соҳаҳо низ аз норасоии муҳоҷирон хабар медиҳанд. масалан чанде пеш шаҳрдори Москав Сергей Собянин аз норасоии 40% муҳоҷирони меҳнатӣ сухан гуфт. бино ба гуфтаи шаҳрдор алҳол дар соҳаҳои хизматрасонии хоҷагии манзиливу коммуналӣ норасоии ҷиддии коргарони хориҷӣ дида мешавад. дар бахши сохтмон низ муовини раиси ҳукумати федератсияи русия Марат Хуснуллӣ низ ибрози назар дошта буд ки аз норасоии қувваи кории хориҷӣ яъне муҳоҷирони меҳнатӣ аксари ширкатҳои сохтмонӣ маҷбур шуданд фаъолияти худро муваққатан боздоранд. тибқи як пажӯҳиши маркази тадқиқоти стратегия дар соҳаи фазои соҳибкорӣ то 40% ширкатҳое ки одатан муҳоҷиронро киро мекунанд имрӯз нерӯи корӣ надоранд. ҳам мутахассисони баландихусус ва ҳам хадкашону кормандони оддӣ дар ин бахшҳо намерасад. коршиносон аз як тараф норасоии муҳоҷирони меҳнатиро ба маоши ками аксари бахшҳои хизматрасонӣ ва хоҷагии манзиливу коммуналӣ донанд, аз тарафи дигар пурра барқарор накардани парвозҳои доимӣ бо кишварҳои осиёи марказӣ яке аз сабабҳои асосии норасоии муҳоҷирон дар бозори меҳнати русия гуфта мешавад. шумо хабарҳои охирини тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ба мавзӯи дигар мегузарем ва аз русия ба тоҷикистон меравем. натиҷаҳои пешакӣ ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва манзилҳои тоҷикистон ки аз 1 то 15 октябри соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ баргузор гардиданд дар 3 моҳаи аввали соли 2021 нашр хоҳанд шуд. хабар медиҳад агентии омори ҷумҳурӣ.
маълумот дар бораи барӯхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар марҳилаҳо аз 3 моҳаи аввали соли 2021 пешниҳод карда хоҳанд шуд ва маълумотҳои охирин дар соли 2023 омода хоҳанд гардид. натиҷаҳои барӯхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар ҳудуди 10 ҷилд интишор хоҳанд шуд, гуфта мешавад дар паём. бояд қайд кард, ки имсол дар барӯхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил 3 усул пурсиши интернетӣ, пурсиш бо истифодаи планшет ва усули анъанавӣ ба таври коғазӣ истифода шуданд, яъне ҳангоми тартиб додани даврҳо дабирон дар баробари усули коғазӣ аз лавҳаҳои электронӣ бо нармафзоҳои махсус истифода мекарданд. инчунин маълумоти зарурӣ тавассути интернет низ ба даст оварда шуданд. дар солҳои истиқлолият барӯхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар ҷумҳурӣ 2 маротиба гузаронида шуд, ки ин соли 2000 ва соли 2010 буд. охирин барӯхатгирии аҳолӣ ва манзил дар Тоҷикистон соли 2010 баргузор шуда буд. то оғози тирамоҳи соли 2010 дар кишвар 7 миллиону 565 ҳазор нафар зиндагӣ мекарданд, ки ин нисбат ба соли 2000 1 миллиону 438 ҳазор нафар зиёдтар аст. тибқи иттилои ҷонсии омор дар аввали соли равон дар ҷумҳурӣ беш аз 9 миллиону 452 ҳазор нафар зиндагӣ мекунанд. интизор меравад, ки то аввали соли оянда шумораи аҳолии доимӣ ба 9 миллиону 688 ҳазор нафар расад. афзоиши аҳолӣ 12.5% ташкил хоҳад дод, ки ин яке аз баландтарин нишондиҳандаҳои афзоиши аҳолӣ на танҳо дар Осиёи марказӣ, балки дар тамоми ҷаҳон мебошад. шумо хабарҳои охирини рӯзро мустақиман мешунавед. мақомоти Туркманистон омодагии худро дар хусуси баргардонидани шаҳрвандонашон аз дигар кишварҳои Осиёи марказӣ, ки бино ба сабаби коронавирус дармондаанд, изҳор доштанд. сухан дар бораи шаҳрвандони Туркманистон, ки дар ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Қирғизистон дармондаанд, меравад. 3 октябр 100 нафар шаҳрвандони Туркманистон, ки муваққатан дар Қазоқистон иқомат доранд, ба ватанашон тавассути гузаргоҳи Қарабоғаз бармегарданд ва дар карантини 2 ҳафтаина ҷойгир карда мешаванд, омадааст дар иттилоияи расмии ҷониби Туркманистон. ғайр аз он 16 зодаи Туркманистон ва 2 сокини Афғонистон бо иҷозати мақомот дар Қирғизистон тавассути ҳавопаймои Ӯзбекистон аз Бишкек ба Тошканд парвоз мекунанд. мушаххас шудааст, ки барои ин гурӯҳ рӯзи 2 ноябр аз Тошканд бо гузаргоҳи Олот Фараб дар марзи Туркманистон ва Ӯзбекистон автобус ташкил карда мешавад. ҳама нафарони баргашта 14 рӯз таҳти карантин фаро гирифта мешаванд. тибқи иттилои расмӣ дар Туркманистон ягон ҳолати коронавирус вуҷуд надорад, аммо дар ин кишвар ҳолатҳои пӯшиши ҳатмии ниқоб ҷорӣ карда шудааст ва як қатор маҳдудиятҳои дигар низ роҳандозӣ гардидаанд. таҳввулоти охирини Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва назаре ба ҳавзои коронавирус дар ҷаҳон мекунем. иштирокчии озмоиши ваксина алайҳи штампи нави коронавирус, ки инро ширкати дорусозӣ AstraZeneca ва донишгоҳи Оксфорд таҳия кардаанд, дар Бразилия фавтид, менависад рӯзномаи бритониёи Global бо истинод ба агентии назорати саломатии Бразилия. ин мард рӯзи 15 октябр бар асари мушкилоти COVID-19 даргузаштааст. нафаре, ки ваксинаи зидди коронавирусро ихтиёран дар худ таҷриба карда буд ва баъдан фавтид, табиби 28 сола аз Бразилия мебошад. вай дар табобатхонаи хусусии Рио-де-Жанейро дар шуъбаи эҳёгарӣ бо беморони коронавирусдошта кор мебурд. илова мегардад, ки ӯ бемориҳои музмин надошт. ҳамчунин ин нафари ихтиёрӣ дар таҷрибаи озмоиши ваксина моҳи июл дар Бритониё ширкат варзида буд. баъдан ин нафар моҳи сентябр ба коронавирус мубтало гардид, ки рӯзи 15 октябр фавт кард. тибқи маълумоти пажӯҳишгоҳи Дор, ки озмоишро дар Рио-де-Жанейро мегузаронад, дар Бразилия дар маҷмӯъ 8000 ихтиёриён дар барномаи байналмилалии таҳқиқоти ваксинаи AstraZeneca иштирок мекунанд. ёдрас мекунем, ки моҳи сентябр ширкати мазкур дар бораи боздошти озмоиши ваксина алайҳи коронавирус хабар дод. сабаби он вокуниши ҷиддии номатлуби яке аз иштирокчиёни ин ваксина буд.
давоми беш аз 10 дақиқа тафсили муҳимтарин хабарҳои охирини Тоҷикистон ва ҷаҳонро имрӯз 22 октябр шунидед. Саломат бошед, ба шумо истироҳати бо фароғатро таманно мекунем.